бозии марказӣ ва ҷолибтарин рақобати даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ин дидори тимҳои футболи Хатлон ва Истиқлол маҳсуб мешуд. Бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор гардид. ҳисоб дар нафасҳои нахустини рақобат аз ҷониби Парвиз Боқиохунов кушода шуд ва тими Хатлон ба пеш баромад. Дар дақиқаи 32-юми рақобат ҳамлагар Манучер Ҷалилов голи ҷавобиро зада таносубро баробар сохт, вале бо як бозигузории зебову муҷалло футболбози дастаи Хатлон Умарҷон Шарипов тамоми хатти дифои дастаи Истиқлолро муҳру маҳлул сохту тӯбро вориди тури дарвозаи ин тими футболи душанбегӣ сохт. Баъд аз зарбаи ҳадафраси Умарҷон маротибаи дуюм дар ин вохӯрӣ Хатлон ба пеш баромад. қисмати дуюми рақобат низ ҷолибу зебо сурат гирифт. дарвозабони ганагии дастаи Хатлон Куая Готсон аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дод. Дар дақиқаи 79-уми рақобат футболбози дастаи Хатлон Умедҷон Шарипов барои гирифтани 2 баргаи зард аз майдон ронда шуд. Тими футболи шаҳри Бохтар бозиро 10 нафара идома дод. Ана ҳамин ҳолат боис бар он шуд ки довари марказ Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак ҷониби дарвозаи дастаи Хатлон зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. ҳамлагари таҷрибадор Манучер Ҷалилов дар ин ҳолат иштибоҳ накард ва тӯбро вориди тури дарвозаи Хатлон сохт ки ҳисоб баробар 2-2 гашт. бо натиҷаи мусовӣ ин вохӯрӣ ба анҷом расид ва дастаҳои футболи Истиқлол ва Хатлон бо касби 7 имтиёзӣ баъд аз даври сеюми чемпионати Тоҷикистон садрнишини ҷадвали умумӣ боқӣ монданд. дар доираи рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тими футболи клуби марказии варзиши Артиш аввалин ғалабаи худро дар чемпионат ба даст овард. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор сурат гирифта бо ҳисоби 3-1 ба суди дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба анҷом расид. дар нафасҳои нахустини рақобат саитараш дар дақиқаи 6-ум Шодибек Ғафуров голи нахустинро ба дарвозаи Локомотив Помир зад. дар дақиқаи 30-юми бозӣ бошад ҳамлагари таҷрибадори дастаи клуби марказии варзиши Артиш Дилшод Восиф голи дуюмро ба дарвозаи Локомотив зада ҳисобро 2-0 сохт. дар дақиқаи 50-уми рақобат аз ҳайати дастаи Локомотиви Помир Ислом Зоиров низ ба задани як гол мушарраф шуд. аммо дар дақиқаи 79-уми рақобат бошад Нодир Иброҳимов голи сеюми дастаашро вориди тури дарвозаи Локомотив Помир сохт. дар ин дидор клуби марказии варзиши Помир имкон дошт ки боз як голи дигарро ба самар бирасонад, аммо дар дақиқаи 88-уми рақобат нимуҳофизатгар Артём Гайдаш пеналтиро ба гол анҷом дода натавонист ва бадин васила ҳисоб 3-1 ба суди клуби марказии варзиши Артиш ба анҷом расид. то ин замон дастаи Локомотив Помир як мусовӣ ва як ғалаба дошт ва ҳам акнун ба шикаст дучор омад.